21. Тартиби алифбои тоҷикӣ чӣ гуна аст? А Б В Г Ғ Д Е Ё Ж З И изада Ёд К Қ Л М Н О П Р С Т У Ö Ф Х Ҳ Ч Ж Ш аломати сакта Э Ю Я. 22. дар алифбои тоҷикӣ чанд ҳарф ва чанд овоз мавҷуд аст? дар алифбои тоҷикӣ 35 ҳарф ва 30 овоз мавҷуд аст. аз сабаби ду шакли навишт доштани баъзе ҳарфҳо миқдори онҳо аз овозҳо бештар аст. 23. фарқи овоз аз ҳарф дар чист? овозҳоро талаффуз мекунем ва мешунавем, ҳарфҳоро бошад мебинем ва менависем. овозҳоро дарозу кӯтоҳ, пасту баланд ва нарму бошида талаффуз мекунем. ҳарфҳо бошад хурду калон ва дастию чопӣ мешаванд. 24. ёдбарсарҳо кадомҳоянд? Е Ё Ю Я. 25. овозҳои нутқ ба чанд гурӯҳ ҷудо мешаванд? овозҳои нутқ ба садонок ва ҳамсадо ҷудо мешаванд. 26. садонок чист? овозеро ки ҳангоми талаффузи он ҳаво аз шуш бароянда бемоса, яъне дар ягон ҷо дака нахӯрда ба берун мебарояд, садонок меноманд. 27. ҳамсадо чист? овозеро ки ҳангоми талаффузи он ҳаво аз шуш бароянда ба монеаҳо дучор шуда ба берун мебарояд, ҳамсадо меноманд. 28. садонокҳо кадомҳоянд? садонокҳо шаштоянд. А И У садоноки устувор. О Э Ө садоноки ноустувор. 29. ҳамсадоҳо кадомҳоянд? ҳамсадоҳо 24 тоянд. Б В Г Ғ Д Ж З Ёд К Қ Л М Н П Р С Т Ф Х Ҳ Ч Ж Ш аломати сакта. 30. аз рӯи талаффуз ҳамсадоҳо чанд хел мешаванд? аз рӯи талаффуз ҳамсадоҳо ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд. ҳамсадоҳои ҷарангдор 13 то, Б В Д З Ж Ҷ Г Ғ М Н Л Р Ё. ҳамсадоҳои беҷаранг 11 то, П Ф Т С Ш Ч К Х Қ аломати сакта Ҳ.